азиз, як плитача назди мо омад. Ҳамирава мехоҳам ки шумода падарка кунам. Соҳибиш дутта плита овард соз карданда. Ана иша гуфтам ки тениш сӯхтагиай. Ҳама ҷош созай беғазия ҳами тен. Ана номероро дар рӯи экран мемонам. Агар зуд ҳаракат кунен, марҳамат соҳиби ҳамин мешен. Мақсад ҳаракат кунед. Бародаро, ҳамин чиза падарка барои шумо. Ина тени диди хеле задагиай. В общем, баъд бародаро ҳатман каналда подписаться кунед. ҳамихе наворои хайр. Мақсад шумода бисёр тарак битием. ҳамихе бисёр шавау. Ина би вилкаш худаш фақат вилкаш 10 сомон. фурӯш дада мақсад ина шунур шаби ғавсии шунура бин. ҳамин мехоҳам ки падаркатон кунам. Марҳамат тен сӯхтагиай не ки бародарҷон. Тена худтона мехарен ё ягон устода хидмам дорум фурӯшда мехарем мисол мечаспонем метимтон не ки ҳамин падарка ина нигоҳ кунед. ҳамаш кор мекунад канала дастгирӣ кунед. ҳамин пешравӣ мо барои шумо ай бародаро ҳаракат мекунем ба воситаи шумо мо пеш мерем. ҳатман лайк подписаться. ҳамин ҳаракат кунед бародаро мо 10 000 шавем. ин ҳамин чизорам хай бисёр тарак бишавау шумодам баҳри савоб ҳамин чизро тӯҳфа кунем. раҳмат. шумодам дар кор бошад як ниёзмандам дар корай барои касе дошта бошад яке ниёзманд интернет надорам метавонед шумо гирифта давай бирасонед ки савоб дуҷониб шавад. Зинда бошед. раҳмат.